ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро беҳтарин чизҳоанд. Беҳтарин чизҳо мотоблокҳо, трактор, зил, кафсад, чанд намуд чизҳои беҳтаринам баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе махлулат дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экранай бигиред, равон кунед. иншоалло бо нархи арзон реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. аз шумо ҳамин хоҳиш видеои моро поделитсия кунед, имои ватсапай одноклассника чизе боша поделитсия кунед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародаро трактори МТЗ фурӯшӣ 81 соли баромадаш 2012 солай трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 215 000 сомонӣ мега бо гуфтагии муомила дорад. бародаро срочно фурӯхта мешавад. худаш дар Россия бародаро хай трактор дар Тоҷикистон ай. касоне ки харидори конкретни боше бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор беҳад хубай мегаст, состояниш навай, ягон камбудӣ надорад. ина трактора бародаро худтон бинед. марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз, трактори 75 фурӯшӣ срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш ҳамаш 100% ай. ина бародаро номрош дар рӯи экрананд. бовар намекунед, худтон занг бизанед, аз соҳибаш пурсон шавед. ин трактор ҳама тарафа 100% ай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. фавран фурӯхта мешавад. гуфтагие нархаш беҳад арзон ай. 45 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро срочно зили фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. срочно фурӯхта мешавад. зил беҳад хубай, навай, состояниш хубай. ина бародаро худтон бинед. ба любой чира дар кор мешава. нархша 100 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтем дар шаҳри Душанбе. бародарои азиз, касоне ки харидор бошед, аз шумо ҳамин хоҳиш, марҳамат занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо ба шумо арзонанӣ мекуна. марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарои азиз, Kia 701 срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. худаш гуфтагия сум дар корша бародаро срочно мефурӯшаш. ина бародаро техникара худтон бинед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. касоне ки харидор бошед ё нашодами Kia 701 фаҳмида мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, аз шумо ҳамин хоҳиш занг занед, аз номи канали мо салом расонед. ҳамин бародар ба шумо арзон карда метиҳад. марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ. мотоблок ин магазин шувай. чанд намуд мотоблок дора. 70, 73, 78, 88, 92, 95. ин намудора дора. фирмиян. ай фирма овардагем Беларусия Кама. ай 7000 сомонӣ сар мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. беҳад мотоблокҳои беҳтаринанд. касоне ки харидори конкретни боше ай ҳамин фирма, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳамин мотоблокҳо дастрас кунед. марҳамат бародарои азиз, рақамҳошро дар рӯи экрани шумо. мотоблок 192 бародаро. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина соҳибаш худаш гуфтагия ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. харидори конкретни боша мега бо муомила дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 8000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мотоблок дизелие бародаро. касоне ки харидор бошед, нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳошро дар рӯи экрани шумо, ина мотоблока бародаро худтон бинед. рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мотоблок дастрас кунед. марҳамат. ина мотоблокҳои фурӯшӣ бародаро. мотоблокҳо дар шаҳри Душанбеанд. комплект 7 қувваи аспа дора. хай чанд намудай бародаро. ай 7 қувваи асп боло ай. комплект толка фреза дора мега. бензиния нави пачка. мотоблокҳо дар ҳолати хуби техникия нави пачкаҳанд. 5999 сомонӣ шумега бо гуфтагии савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ана бародаро,
касоне ки конкретни харидори мотоблок бошед марҳамат рақамҳошу дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. бародарон мотоблоки фурӯшӣ Российские 190-кай нави пачкаи қатиш култивосакнак дорад. мақсад култивоса мекунӣ заминҳоро қарор дорад. дар ноҳияи рудакӣ нархаш 10,000 сомонӣ мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. ай 10,000 сомонӣ ина мотоблока бародаро худтон бинед нави пачкай мега. ай ҷош заводид мешавад, аккумулятор ҳамаи чиз 100% фарам дорад. касоне ки харидори конкретни бошед марҳамат рақамҳошу дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарон мотоблокҳои дизелни ай 12 қувваи аспа дорад. дизелниян нави пачкан гарантиш қатъия мега. комплект фреза ва плуг дорад мега. ина бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран айстагия сифати алоай қарор дорад. дар шаҳри Душанбе ай 13500 сомонӣ сар мешавад. болову паст чанд намудоша дорад нархош. мақсад 13000 сомонӣ, 10000 сомонӣ, 15000 сомонӣ чанд намудай. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳошу дар рӯи экрани шумо занг занед. бародари азиз, мотоблоки дизелни фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок 7 қувваи аспа дорад. моделаш 173 нави пачкаи гарантиш қатӣ комплект фреза ва плуг дорад. полния бак проверка мекунӣ сифати ало қатӣ. бакаш полни саларкай бародаро мегирӣ якам проверка мекунӣ баъд мехарӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 8000 сомонӣ бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед марҳамат рақамҳошу дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок 15 намедонам иш чие. мотоблок дизелни 190 нави пачкаҳай мотоблокҳо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ. нархаш 11900 сомониш мега бо гуфтагии савдо карда мешаванд. фрезаш қатиш 40 тагаҳай 40 дона туметия бародаро ай 11900 сомонӣ сар мешавад. хай чанд намуда ёхиҷа мотоблок нави пачка ҳам. касоне ки харидор бошед нашуд мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. бародарон мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. мотоблокҳо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 73 78 86 88 90 91 95 бо бензини 68 70 ҳамаи намудша дорад бародаро. соли баромадшуд 2022 солай. қасиё плука фреза чанд намуд чизо дорад. мотоблокҳо дар ҳолати беҳтаринан мега. ай 7800 сомонӣ сар мешавад. марҳамат касоне ки харидори аниқ бошед рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро плуг барои мотоблоки фурӯшӣ марҳамат беҳтарин плугай 800 сомониш мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. плуг қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне харидори конкретни бошед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат.